ҳар як ҷомеаи мутамаддину соҳибтамаддун дар шинохт ва рушди насли наврас ба тарбия ва худшиносии миллӣ такя мекунад. махсусан дар кишварҳое ки сулҳ ҳамчун неъмати бузург ва дастовард бо заҳмату фидокории фарзандони ватан ба даст омадааст, омӯзиши сулҳ ба арзиши он ҷузъи муҳими равандҳои таълимӣ ва тарбиявӣ маҳсуб меёбад. дар ҷумҳурии тоҷикистон ки мардуми он бевосита талхиҳои ҷанги шаҳрвандиро паси сар кардааст, дарси сулҳ дар оғози ҳар соли таҳсил ба як анъанаи хирадофар ва муҳими маънавӣ табдил ёфтааст. дарси сулҳ танҳо як машғулияти рамзӣ нест, балки паёмест ба ҳар як хонанда, донишҷӯ ва муаллим аз таърих барои фардо. дар ин дарс на фақат калимаи сулҳ, балки маҷмӯи арзишҳо, муҳаббат ба ватан, эҳтиром ба инсон, таҳаммулпазирӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ омӯзонда мешавад. дарси сулҳ фурсатест ки дар он омӯзгор ва шогирд на танҳо дар бораи сулҳу оромӣ сухан мегӯяд, балки сулҳро ҳамчун ормон, мақсад ва рисолати наслҳо мешиносад. аҳамияти тарбиявии дарси сулҳ бениҳоят бузург аст, зеро маҳз тавассути он дар қалби шогирд эҳсоси қадршиносӣ аз ҳаёти орому осуда ва ҳисси пос доштани он бедор мешавад. вақте хонанда мефаҳмад ки оромӣ имрӯз натиҷаи мубориза, сабру таҳаммул ва хиратмандии мардуми худ аст, эҳтироми ӯ ба ватан ва арзишҳои давлатӣ бештар мегардад. ӯ мефаҳмад ки сулҳ на худ ба худ меояд ва на танҳо ба имзо, балки бо нияти пок, бо гуфтугӯ ва бо эҳтироми мутақобил пойдор мемонад. дар шароити имрӯза ки ҷаҳони пуртазод дар гирдоби низоъҳо ва нооромӣ қарор дорад, шукргузорӣ аз сулҳ бояд як мафкураи пойдор бошад. ин мафкураро танҳо метавон тавассути омӯзиш ва дарсҳои тарбиявии мунтазам, хусусан бо роҳандозии чунин тадбирҳо ба монанди дарси сулҳ таҳким бахшид. дар мактаб, коллеҷ ва донишгоҳҳо омӯзиши сулҳ бояд як равиши муассир ва пайваста бошад, на як маросими якрӯза. зеро насли наврас бояд сулҳро танҳо ҳамчун калима, балки ҳамчун тарзи зиндагӣ ва як масъулияти фардӣ дарк кунад. ҳамзамон дарси сулҳ метавонад ба як такягоҳи муҳим дар ташаккули эҳсоси ватандӯстӣ табдил ёбад. ҳар гоҳе ки шахс ватани худро дӯст медорад, ӯ сулҳи онро муҳофизат мекунад. ҳар гоҳе ки ӯ таърихи ватан, заҳмати мардуми онро барои оромӣ медонад, пас ӯ ҳамчун шаҳрванд ба ватан содиқ ва масъулиятшинос мемонад. аз ин рӯ дарс на танҳо як машғулият, балки як мактаби тарбияи ватандӯстист. дарси сулҳ моро водор месозад ки ба ҳаёти имрӯза аз нигоҳи огоҳӣ ва шукргузорӣ нигоҳ кунем. ба насли наврас имконият медиҳад ки бо ҳушёрӣ ва диди васеъ ба оянда назар андозад ва дар замири худ посухи муҳимро биҷояд: чӣ гуна ман метавонам саҳмгузори сулҳи ватанам бошам? хулоса, дарси сулҳ барои хонандагон як паёми муҳаббат, як дарси худшиносӣ ва як заминаи ташаккули эҳсоси ҳақиқии ватандӯстист. он воситаест барои беҳтар кардани ифтихор аз ватан, сулҳ, истиқлолият ва арзишҳои умумибашарӣ. агар ин эҳсос дар қалби як наврас шӯълавар шавад, бовар дорем ки ҷомеаи фардо боз ҳам солимтар, устувортар ва муттаҳидтар хоҳад буд. мо кулли устодон ва омӯзгорони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба соли нави хониш омодагӣ хеле хуб дидем. дастовардҳое ки соли гузашта донишҷӯён ва устодони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон ба даст оварда буданд, дастовардҳои ниҳоят муҳим мебошанд ва чӣ тавре ки шумо медонед, дастовардҳои устодон дар соли 2025 хеле ҳам зиёд аст ва хеле назаррас ҳам мебошад. мо устодон ва донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо сарварии профессор Муаззамхон Ансорӣ тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кор ва фаъолият хоҳем кард. бояд қайд намоем ки дастовардҳои ҳам илмӣ ва ҳам варзишии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент хеле зиёд мебошад ва чӣ тавре ки шумо медонед, ҳар сол дар донишкада 3 маҷаллаи илмӣ амал менамояд: тафаккури таърих, анвори илм ва паёми донишкада, ки дар он мақолаҳои илмии устодони донишкада ва олимони ватанӣ ва хориҷӣ дарҷ мегардад.
имсол олимони донишкада тасмим гирифтанд ки қисми дуюми китоби рӯдакӣ рафт монд ҳикмати ӯй ки зиёда аз 600 саҳифа иборат аст ва 54 мақолаи илмии олимони ватаниву хориҷӣ дар он дарж гардидааст омодаи чоп аст ва китоби дуюми пешвои муаззами миллат ва иҳёи фарҳанги миллӣ низ дар арафаи чоп аст. дар ин рӯзи дониш дар дарси сол аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми устодон муаллимон донишҷӯён хонандагони мактабро ба муносибати рӯзи дониш самимона табрику таҳният мегӯям. ман усмон занҷон ҷонбоевич омӯзгори коллеҷи технологияи дар шаҳри Панҷагон мебошам. рӯзи дониш чиқае ки ҷаноб олӣ қайд карданд ҳама вақт ҷавонон ояндаи миллатанд. мо ҳаракат мекунем ки ҳамин асосгузори суръати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон меҳтарам Эмомали Раҳмон чиқае қайд кардан мо дастгирӣ менамоем ҳаракат мекунем ки ҳама вақт ҷомеамо пеш раванд. коллеҷи технологияи инноватсионӣ соли 2015 таъсис ёфта зиёда аз 500 донишҷӯён таҳсил менамоянд. коллеҷ зиёда аз 21 ихтисос дорад. ихтисосҳои мисол системаи компютер ва интернет технология, барқчи автомобил, ҳисобдор бо донистани компютер, ҳисоби муҳосиби таҳлил ва назорат, устодони пуртаҷриба фаъолият менамоянд. донишҷӯён аз синфхонаҳои замонаи муҷаҳҳаз гардонда шудааст. ҳама вақт лабораторияҳо устохонаҳо ҳамааш замонавӣ мебошанд. ман ҳайдарова насиба донишҷӯи курси дуюми ихтисоси англисии хитоӣ мебошам ва донишкадаи омӯзгории ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мебошам. раҳмати калон ва ташаккури зиёд барои пешвои миллат ки барои мо шароитҳои хеле зиёде фароҳам овардаанд. ман мехоҳам ки дар оянда тарҷумони англисӣ ва хитоӣ бошам ва кӯшиш мекунам ки бисёр таваҷҷӯҳи худамро барои омӯхтани илму англисию хитоӣ монам. 1 сентябр дар шаҳри Панҷакент дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ рӯзи дониш оғози соли нави таҳсил бо баргузории ҷамомат ва дарси сулҳ бо тантана таҷлил карда шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо намояндагӣ аз ҳукумати мамлакат ва сардори раёсати агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм дар вилоят Акмал Оқизода дар ҳамоиши устодону донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент иштирок намуданд. меҳмонон нахуст аз дастовардҳои донишкада ки ба намоиш гузошта шуда буд дидан намуданд.
баъдан дарси сулҳ бо садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. ректори донишгоҳ муаззамхон ансорӣ меҳмононро хайра мақдам гуфт. оқилзода акмал сардори агентии назорат дар соҳаи маориф вилоят табрикоти раиси вилояти суғд раҷаб аҳмадзодаро ба муносибати рӯзи дониш ба кулли маорифчиён расонид. рӯзи дониш дарси сулҳ бо оғози соли нави таҳсил дар остонаи ҷашни бузурги миллӣ 34-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон фаро мерасад. ин рӯйдоди таҳқиқсоз барои ҳар як тоҷикистонӣ рамзи ифтихору саодат буда дар таҳкими худшиносии худоговӣ ва рушди ҷомеаи навини тоҷик нақши муҳим дорад. ба ин муносибат собиқадорони соҳа, устодону омӯзгорон, донишҷӯён, хонандагонро табрику таҳният мекунам. соли нави таҳсил барои ҳар яки мо оғози марҳилаи тозаи андӯҳини дониш, рушди камол ва таҳкими нерӯи зеҳнӣ мебошад. дар солҳои истиқлолият таваҷҷӯҳи давлат ва ҳукумати кишвар ба хусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф бешар гашта дар сиёсати давлатдории хеш маорифро ба бахши муҳимтарин сифати афзалиятноки сиёсати давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, пояи асосии пешрафти ҷомеа ва кафолати рушди устувори давлат ба ҳисоб оварданд. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ таъкид намуданд: мактаб макони муқаддасе мебошад ки фарзандони мо дар муҳими он соҳиби саводу маърифат ва илму дониш мегарданд, мероси гаронбаҳои таърихи фарҳанги халқамонро аз худ мекунанд, сабқи ватандӯстию оинии ватандорӣ мегиранд ва ба туфайли он дар ҷомеа мақоми арзанда пайдо мекунанд. боиси фараҳмандӣ соли равон дар вилоят 34 иншооти нави соҳаи маориф бо имкони қабули 3870 хонанда, инчунин 19 муассисаҳои томактабӣ ба фарогирии 2150 пойтахт сохта шудааст. баробари ин роҳандозӣ гардидани озмунҳои бо нуфузи ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст. тоҷикистон вазири азизи ман, илм фурӯғи маърифат марҳилаи наверо барои густариши фаъолияти наврасону ҷавонон ва устодону омӯзгорони онҳо боз намуд. озмунҳои мазкур дар болоравии сатҳи саводу маърифат, бедории ҳисси ватандӯстӣ, ватанпарварӣ, худшиносию худогоҳӣ ва аҷгузорӣ ба забон, таърих ва фарҳанги бостонии Тоҷикистон мусоидат кард. соли равон дар давраи истиқлолият дар давраи вилояти озмуни ҷумҳурии фурӯғи субҳи донои китоб аст ва шумории умумии иштирокчиён 90 нафар беҳтаринҳо ба давраи ҷумҳуриявӣ роҳ хат гирифтанд. дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявии фаннӣ 1172 нафар хонандаҳои муассисаҳои вилоят иштирок ва 642 нафар соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд ки нисбат ба соли гузашта 200 нафар зиёд мебошад. ҳамзамон таъкид менамоям ки падару модарони гиромӣ моро зарур аст ки масъалаи таълиму тарбияи фарзандро дар мадди аввал қарор дода барои босаводу соҳибмаърифат гардидани онҳо аз тамоми шароиту имкониятҳои пурсамар истифода баранд. зеро сармоягузорӣ ба рушди фарзандон беш аз ҳама сармоягузорӣ ба ояндаи осудаи онҳо, ободии давлат ва пешрафти ҷомеа мебошад. бори дигар ҳамаи шумоёнро ба муносибати оғози соли нави таҳсил самимона табрик гуфта, барои кулли толибилмону устодон сиҳатию саломатӣ, сарбаландию саодатмандӣ ва дар ҷодаи омӯзиши илму дониш барои комёбиҳо, фатҳу нусрат ва ояндаи неку дурахшонро таманно дорам. бигузор ҳар рӯзи кишвари мо рӯзи донишу маърифат, рӯзи хираду заковат ва рӯзи фарҳангу маънавиёт мебошад. ид муборак устодону донишҷӯён ва хонандагони азиз. раиси вилоят Раҷаб Аҳмадзода. сипас раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода сухан гуфта аз ҷумла афзуд: устодони анҷуман, донишҷӯёни азиз, рӯзи дониш дар кишвари мо аҳамияти бузурги таърихӣ дошта, он рамзи оғози соли нави таҳсил ва саъю талошҳои ҳамагон дар ҷодаи илмомӯзию соҳибкасб гардидан ба шумор меравад. маҳз
با واسطه به دست آوردن دانش‌های علمی نیاگان بزرگ ما اسرار کائنات را کشف نموده راه‌های حل مشکلات مرکب را دریافتند و در ساحه‌های گوناگون و کامیابی‌های نظررس نایل گردیدند که امروز ما وارثان آنها این دستاوردها را در دوران استقلال رشد و تکامل می‌دهیم. از روزهای اول استقلال دولتی صرف نظر از نابرابری وضع نامساعد اقتصادی و اجتماعی در کشور با کوشش‌های فرزانه ملت تاجیک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امامعلی رحمان برای رشد ثمره‌بخش ساحه معارف و علم در مؤسسات تعلیمی و علمی تمام چاره‌های ضروری اندیشیده شد. حکومت جمهوری تاجیکستان از روزهای اول صاحب استقلالی به نیروهای عقلانی مردم کشور توجه خاصه ظاهر نموده در حل مسئله‌های مهم حیات سیاسی و اقتصادی و اجتماعی خلاصه‌های علمی دانش و ملکه و درخواست و پیشنهادات آنها را مورد استفاده قرار داده است. حاضرین گرامی، در سخنرانی پرمحتوای پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان و مناسبت روز دانش و آغاز سال نو تحصیل در دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان که روز 30 اوگوست در همه مؤسسه‌های تعلیمی شهر آن را دست جمعانه تماشا نمودند، با تأکید آن که محض دانش عامل اساسی رشد استوار و پیشرفت اقتصادی و اجتماعی هر یک دولت اینچنین سرچشمه موفقیت و زندگی آسوده هر یک انسان می باشد تأکید کردند محترم پیشوای معظم ملت. وظیفه ها در ساحه معارف از تحصیلات تا مکتبی سر کرده تا تحصیلات عالی مشخص بیان شده برای حل آنها همه نیازهای مربوطه دولتی و جمعیتی موظف کرده شدند. راهبریت و مأموریت شعبه معارف شهر همه مؤسسات تعلیمی میانه کسبی دانشکده شمار نیز ضرور است که در زمینه این سخنرانی نقشه چاره‌بینی‌ها تهیه کرده برای اجرای آن در سال نو تحصیل تدبیراندیشی قطعی نماید. محترم استادان و دانشجویان، اگر عصر 10 زمان دولت سامانیان دوره طلایی ترقیات علم، ادبیات و فرهنگ یادآوری شود، مرحله صاحب اختیاری جمهوری تاجیکستان در زمینه شرایط و امکانات نوین دوره صفتا نوی رشد و نموی معارف، علم و فرهنگ ملت صاحب تمدن تاجیک می باشد. امروز در ساحه معارف مملکت 8 برنامه دولتی و 2 استراتژی دراز مدت اینچنین 11 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ 4.6 میلیارد سوم تطبیق شده است که بر رشد و انکشاف تعلیم و تربیت، عملی گردانی اصلاحات ساحه، دستگیری مکتب و آموزگاه، تألیف و کتاب‌های درسی نسل نو و تکمیل مضمون و مندرجه تحصیلات مساعدت می‌نماید. باید گفت که این روند در اساس دستور و راهنمایی‌های پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان و سفارش‌های معاون اول رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس ولایت سوخ محترم رجب‌بای احمدزاده در ولایت سوخ مخصوصاً در شهر پنجکین نیز ادامه می‌یابد. از جمله حالا 60% قسم خراجات بودجه شهر پنجکین به ساحه معارف روانه شده، همچنین در همکاری با شریکان رشد جلب سرمایه صاحبکاران، شخصان سخاوت پیشه، پدر و مادران در ساحه معارف شهر کارهای زیادی عملی شدند و این روند پیوسته ادامه می‌یابد. پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان ضمن سفری کاری به شهر باستانی پنجکین روز 11 ایل سال روان بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 115 دهه باغچه جماعت دیهاتی شین
و کودکستان در دهه نوباد جماعت دیوتی لایق شیرالی را به واسطه افتتاح نمودند و طور فاصلوی با فعالیت مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی در دهه 39 برای 140 کودک بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی در دهه کاسه تراش برای 480 نفر خواننده و سینفونی‌های علاوگی برای 120 خواننده در دهه سال جماعت دیوتی ماغیان را به طریق فاصلوی آغاز بخشید. در مجموع در شهر پنجکین با سرمایه‌گذاری از منبع‌های گوناگون دوام 34 سال صاحب استقلالی تاجیکستان طور در سخنرانی پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان در ملاقات با فعالان شهر نیز ذکر شد 81 انشاءات ساحه معارف از جمله مؤسسات تحصیلات عمومی و تا مکتبی به استفاده داده حالا کارهای ساختمانی باز 9 بینای مؤسسه تعلیمی برای 3000 خواننده 10 مؤسسه تا مکتبی و 70 سینخانه الهی در نزد 15 مؤسسه تعلیمی برای 2350 خواننده و در نزد 7 مؤسسه تعلیمی با سهمگذاری صاحبکاران و والدان بنیاد میدانچه‌های ورزشی با مرام ادامه دارد. یادداشت می‌نمایم که مشکلات و مسئله‌های عمده ساحه معارف شهر در مشورت اوگوستی کارمندان ساحه معارف بیان شدند و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین همه امکانیت‌های دسترسی مالیوی بودجه و ذهنی کارمندان ساحه را برای حل آنها سفربر می‌نمایند. خاطر نشان باید نمود که مهمترین نیاز تحصیلات و تعلیم و تربیت در شرایط معاصر حضور آموزگار دارای کسبیت عالی، تجربه و قابلیت کاری جوابگو و زمان معاصر برای ما عاملی از همه مهم به شمار می‌رود. با استفاده از این فرصت می‌خواهم با آموزگاران فداکار که برای روح بلندی و تربیت جوانان ما صادقانه و صافدلانه محنت می‌کنند اعتراف و اظهار سپاس حکومت جمهوری تاجیکستان را رسانم. حاضرین گرامی، واقعا محض آموزگار جهالت و نادانی را از ذهنها پاک می‌سازد. آموزگاران معماران جامعه ما بودند، تفکر نسل آینده را تشکل می‌دهند. آنها قابلیت به‌همتایی دارند که شراره شوق و هوس را افروخته، مهر و محبت علم را به وجود آورده، کمالات ذهنی جوانان ما را تربیت می‌کنند. آنها با صداقتمندی به اندازه دانشجویان را برای دانش هدایت نموده، ارزش‌ها را تلقین می‌کنند و خصلت انسان‌ها را تشکل می‌دهند. شوق و فداکاری آنها شعله دانش را در میان جامعه فروزان نموده، تفکر عالمان، متخصصان و در مجموع نسل‌های آینده ملت را تشکل می‌دهند. به مبالغه تأثیر آموزگاران از دایره مؤسسه تعلیمی فراتر است. آنها نمونه عبرت و محرک جامعه برای رشد و ترقیات میباشند که توسط راهنمایی‌های خود به دانشجویان امکانیت میدهند از نقطه نظر علمی اندیشرانی نموده نماینده فعال رشد جامعه ما گردند. با اعتراف سهم بی‌بهای آموزگاران، حکومت برای دستگیری و بلند برداشتن جایگاه آموزگار در جامعه پیوسته تدبیرهای سودمند می‌اندیشد. ما با تکمیل برنامه‌های تعلیمی آموزگاران افضلیت داده‌ایم تا که آموزگاران با اصول‌های نوترین و ذخیره‌های تعلیم دسترسی داشته باشند. امروز در نزد آموزگاران در سمت تربیت نسل نورس و جوان وظیفه‌های بسیار پرمشقت گذاشته شده، از طرف دیگر کاری ارزشمند و پرشرف کسب آنها میباشد. اجرای این رسالت از هر آموزگار جانفدایی و صداقت، صمیمیت و مسئولیت شناسی و کوشش و غیرت دوچنده را
талаб менамояд. Таълиму тарбият бояд ба принсипҳои муҳаббат ба ватан, эҳтиром ба соҳибихтиёрии давлатӣ ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ асос ёфта бошад. ман аз кулли омӯзгорон хоҳиш мекунам ки дар раванди таълиму тарбият бояд ба принсипҳои муҳаббат ба ватан, эҳтиром ба соҳибихтиёрии давлатӣ ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ таълими онҳо бояд асос ёфта бошад ва дар ин раванд қатъиян ҳамин принсипро риоя намояд. маҳз тавассути чунин арзишҳо мо метавонем ҷузъи фаъол ва масъулиятнокро ба воя расонем ки ҳамеша омодаанд кишвари худро ҳимоя намуда эътибори байналмилалии онро баланд гардонад. маҳз ба ҳамин хотир таи даврони соҳибистиқлолӣ таҳти роҳбарии пешвои муаззам миллат ҷаноби олии муҳтарам Имомалӣ Раҳмон музди меҳнати кормандони соҳа давра ба давра беш аз 20 баробар аз ҷумла аз 1 сентябри соли равон боз 30% зиёд карда шудааст. зина ба зина рушд намудан ва пойдевори ояндаро аз имрӯз гузоштан ин амри замон ва тақозои асри нав аст. зеро ҷомеаи ҷаҳонӣ ва кишварҳои мутамаддини олам дар асри инқилоби илму техника бо суръати кайҳонӣ пеш меравад. дар ин замина миллати соҳибтамаддуни тоҷик низ бояд ба мафҳумҳои сиёсиву ҳуқуқии ҷаҳони муосир, ба донишҳои замонавӣ ва ба фанновариҳои рӯзафзун дастёб гарданд. ноил гардидан ба донишҳои муосир бояд ба ҳуввияти фарҳангӣ ва ба вижагиҳои таърихии ҳаёти маънавии миллат осеб нарасонад. фурсати он фаро расидааст ки насли наврас ва ҷавонро ба дастовардҳои беназири замони истиқлол шинос кунем ва фарҳанги пурғановати миллиро таблиғ намоем ва таъкид кунем ки илм ва фарҳанги миллати тоҷик дар тӯли таърих ҳамеша рисолати раҳнамоиро дошт. дар ин лаҳзаҳои фараҳбахш ба шумо омӯзгорони азиз чун шахсиятҳои содиқ ба ормонҳои давлатулмиллат ва ба кулли таълимгирандагони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ки ҳамсол ва зодаи даврони истиқлол ва яке аз нахустин мактабҳои олии ғайридавлатӣ дар мамлакат аст, муваффақияту барори кор орзу намуда итминон дорем ки дар оянда низ бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ дар роҳи рушди илму маориф қадамҳои устувор гузошта нерӯи худро ба пешрафти боз ҳам бештар рушду нумои давлатдорӣ равон месозем. инҷо мехоҳам як нуқтаро махсус хотирнишон намоям ки шӯро ва роҳбарияти донишкада коллеҷи технологию инноватсионии назди он пеш аз ҳама бояд барои беҳдошти сифати таҳсилот, омода намудани мутахассисони соҳибкасб ва донишманд, муҳайё намудани шароити беҳтари кору фаъолият барои устодон, ҷалби бештари устодони варзида ба таълиму тарбияи донишҷӯён, баланд бардоштани эътибори дипломии донишкада талош варзанд. дар назар бояд дошт ки 2538 нафар ки ҳоло дар донишкада таҳсил менамоянд, аз ҷумла 584 нафар ки соли равон аз тариқи маркази миллии тестӣ ва барои гирифтани таҳсилоти дуюм баъди коллеҷҳо дохил шудаанд, фардо ба таълиму тарбия дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ машғул мешаванд ва нақши омӯзгори босавод дар ин раванд хело муҳим аст. ҳозирини гиромӣ, устодони арҷманд, донишҷӯёни гиромӣ, бо ҳамин ниятҳо бори дигар ҳамаи шумо устодони омӯзгорони гиромӣ, падару модарони муҳтарам ва донишҷӯёнро бо ҷашни муқаддаси 34-солагии истиқлоли давлатӣ, рӯзи дониш, дарси сулҳ самимона табрик намуда бароятон тансиҳатӣ, умри бобаракат, ҳисси баланди милливу ватандӯстӣ орзу мандам. бигзор дар кишвари мо хуршеди илму дониш ва сулҳу амонӣ ҷовидон равшон бошад
روز دانش مبارک همکاران عزیز. дар фарҷоми ҷамомат ба як гурӯҳ устодони донишкада нишони аълочии маориф ва илми тоҷикистон инчунин ифтихорномаи сипоснома тақдим карда шуд.